ба шумо авиакасаи шаҳнозаро тавсия медиҳем билетҳои арзон ва боваринок аст. ба ватсапшон занг бизанед. Дагон. Мерем пеши вагон. Қачи қурбон. Биё моне. Амали гапо дагон. Динаш шав чӣ буд ай дуюм этажи хонатон да тазад тараққас кард. Вай костюми шум буд. Ва тобам. Ӯ чӣ хеле костюм буд ки да тазад тараққас кард. Он дар дуруни костюм шум буд. Мардак бори тира пойга кардам. Боло ҳам таҷра. Хмо бизема бачо. Бия болия клим Алиҷон валиҷон умед ҳамид. Ҷамшед ана ҳама касам. Во, кӯдакои ҳамсоя омаданд. Биё хонаи мо бидроем. Бо сангшапакмон мекуна. Ва дина мара санг қатӣ задан ҷама сиёҳ кардан. Биё рафтим хона медроем. Пасай тамом окей. Акҷо омадед ту? ва ай хони мома Велика момад харид. мома харид да кӯдакӣ ваъда карда хеле охарид Иба и балонат ку? балона фурӯхта рул харда Чи таме фурӯхтӣ? Рул таме фурӯхтӣ? рулами чӣ мехардима Бояд дигар вай мехарди балони пеш. сеп мехарим сеп Сепам надорад. Хай хардан накун охи. Ина мо дорем парона дорем. Чанд берем ба ҳамин. диди ича сатила И сатила и каска меганира. каска Бисёр ҷода мегири дар сарат мемони агар мешавида мисол назани агар каска. Бо ина ида ов мегири и хеле камтарак. Бачаҳо булучка мегирем, нон мегирем. Яке раҳда агар ташна мемонем ку ов мехӯрем. Ами чашма. Мехӯрем. пургулка бара чия И барои мисоле ки агар ки веле қади пойга када ку ягон кас. Айна мисол ти мара пойга кади ку ини қади ба матрихи мезанам. Мара пойга намекунӣ. аспора мезана қалая ана мехӯрем. Яке дига пойга намекунӣ. Ана ки мана гӯш кун. Боз ман хона медром я ов мехӯрем биём. ман мира окати Чё? охири Не ти бестак ти великор нигоҳ ку яке иё надизан. Кӯдако надизан великор. хай ман великор нигоҳ мекунам айтани ман бихибиё айтани ман бихибиё Хушуни хо кунӣ фаҳмидӣ? Боз ман давида меам фаҳмидӣ? Кабида бебо фрев накунӣ. Бигирана. Фрев накунӣ. Бо фрев накунӣ айна. хона ки шуда Хона намеҷада омадан мегирем, рафтан мегирем. Хай. ман нигоҳ мекунам хай велика нигоҳ мекунам Ки ман оз давида ом мехӯрам. Биём. ҳам великор нигоҳ кунӣ ҳа? Иҷа биё ҳарси ҷиб. ҳами сағира чашмош дадуз монанда фаҳмидӣ ҳа? Нигоҳ кунӣ ки бу велики мара надиза ҳа? Нахандохӣ фаҳмидӣ? Велики мара нигоҳ ку ба ман тада миём як сомона метам фаҳмидӣ? 50 дирам шад бигӣ 50 дирам шад 50 дирам шад якним сум шид ку? Як сум метам фаҳмидӣ? Бидавӣ велики мара нигоҳ кунӣ ҳа? ҳозир ман миём фаҳмидӣ? Нигоҳ кунӣ надиза дузаи па. Хай. велика сахт бихафам яке кӯдако надизда ба ҳаро велики мардума сар тема худо меқафам худо меқафам охӯрдӣ Чаро боб кардам. боб кардӣ чӣ хеле боб кардӣ Айтани худам ови соф хӯрдум. Айтани ту ови лойқа. Ва ота ягон ҷо тондар дора тинҷиай. не ягон ҷо дар надора бача ман 100%ум 100% ки боша о барои чи ҳама доруҳоро торбатор хӯрдесте? бачаҷоне охи доруҳоро пага сӯрохшон мегузаранд
мегум бояд ки ҳайф нашавад.